шунавандагони азиз, барномаи роҳатбар хусусан соати дуввуми он оғоз мегардад дар душанбе соати 14:10 ва гуфтанӣ ҳастем бори дигар салом ба ҳар як шунавандагоне ки албатта ба мо пайвастанд ва акнун меҳмони барномаи роҳатбар инҷо қарор дорад. Салом мегӯем ба ҳама тоҷикони амрико. Дар маҷмӯъ ман Фирдавс аз Душанбе ва фикрам меҳмони навбатии барномаи роҳатбарро пай бурдед кист. Фаъоли иҷтимоӣ, соҳибкор ва блогери тоҷик дар амрико, шахси хоксор Парвиз Ниёзов, маъмул бо номи Парвиз Америка пешвоз гиред. Салом мегӯем, хушомадед ба барнома. ҳамчунон ҳар вақта салом алейкум мардум, ман Парвиз аз Душанбе. Саломат бошед, хуш омадед. ҳиссиёт чӣ гуна аст? ҳиссиёт беҳтарин ватан аст. гуфти рӯзҳо неописуем, як ба як ҷой омадем ки пур аз рафиқон, албатта падар ва модар, хешу таборон. 8 сол ин муҳлати калон аст. беҳбудӣ, танҳо беҳбудӣ мебинам ва тамом давлатое ки ман сафар мекунам ҳама вақт беҳбудиашро, плюсашро мебинам. Ягон вақт манфиашро нигоҳ намекунам. ман хеле хушсандам ки ба ватанам баргаштам. беҳтарин. зебогии Душанбе ба шумо писанд омад? ростӣ нашинохтам. ҳамин кӯчаҳои Душанбе хеле домои калон. гуфтам ба як шаҳри Нью-Йорк галдидам оё. агар Душанберо нашинохта бошед, мо боз ҳам бойтар мешавем. ин маънои ҳаминро дорад. насиб аз чизаш дар ҳайрат мондам, мардум хеле басабр бо ин тарзи мошинҳайкунӣ, не сигнал, не ягон чиз, ҳама басабр роҳ метиҳанд. як аҷоибот, ин чиз дар амрико нест. фаҳмо. чанд сол мешавад ки дар амрико акнун истиқомат мекунед? 8 сол гуфтед ба фикрам. 8 сол. қаблан дар Тоҷикистон ба чӣ корҳо машғул будед? пеш ман дар ширкати Маколи кор мекардам. ҳақиқатан. баъд аз Маколи мо бо ширкати доруфурӯшӣ Белинда кор мекардем. аз он ҷо моро ба Қазоқистон, баъд ба Қирғизистон ҳамчун представители корхона рӯй кардан. аз он ҷо пас кор ки пеш нарафт, омадем, оиладор шудем ва ба амрико сафар кардем. 2016 сол. солҳои аввал дар амрико дар куҷо кор мекардед ва ҳоло дар куҷо кор мекунед? солҳои аввал дар амрико мевафурӯшӣ дар мағозаи туркӣ. ин хабарро ба фикрам тамоми тоҷикон медонанд. мевафурӯшӣ мекардам дар кӯча шабона рӯз баъд аз соати 7 бегонӣ то 7 саҳар дар яке аз кӯчаҳои вазнинтарини Бронкс. ҳама медонед он ҷои сиёҳпӯстон. дар Нью-Йорк қарор дар дорад? Нью-Йорк. баъд аз вай дар ширкати либосфурӯшии мағозаи туркӣ. аз он ҷо бошад ба ширкати электрикӣ, яке аз калонтарин дар амрико. оҳиста оҳиста баъд аз ки ҳуҷҷатҳомон ки туғрӣ шуд ҳамаш ба ҷо ки омад, ози айни ҳол парикмахерскии сартаришхонаи худамро дорам дар Бруклин ва канал Инстаграм, ютубер, блогер гӯям мешавам. фаҳмо. яке аз ҷойҳои кори маъмул дар трак кор кардаед бори ҳам? не, ягон вақт ҳавасам надоштам. фаҳмо. ростӣ Чикаго вақте ки 2021 буд, ман ба Чикаго кӯчидам аз Нью-Йорк. дили ниятам ҳам буд ки мо дар як ширкати трак кор мекунем, трак мехарем. харидем, ако мегӯем ки мо дӯст шудем маҳтоб шард. мо шудем, кризиса шуд баъд аз ковид. аз ҳамон ҳисоб ҳама чиз бо аз обратно фурӯхтему гашта омадем, лекин дар асос умуман дар фикру хаёлам набуд ки ронандаи трак шавем. фаҳмо. ташаккури зиёд мекунем ба шумо. дар мавриди кору фаъолияти худ дар марҳилаи аввали, яъне сафар дар амрико гуфта будед ки мева мефурӯхтед. дар ҳамон вақтҳо яъне бо полис зиёд рӯбарӯ мешавед? яъне дар маҷмӯъ дар амрико полис метавонад дар роҳ шуморо дошта як бора ҳуҷҷат пурсад, иҷозатнома пурсад? чунин имконпазир аст? не, қонун ҳаст. полис ҳам просто гузашташ ман кардам, ман мехоҳам праватона ки паспортатона бинам, гуфтаги гап нест. шумо метавонед рад кунед, лекин дар 8 соли умрам дар ҳама амрико ягон вақт мо ягон барои агар хатоӣ кунед албат медорад, лекин то ба ҷои кор ҷо истиқомати худи полис набурданаш ягон ҳаққаш нест барои пурсидани ҳам статусатон, масалан шумо легал ё ин ки нелегал. ҳатто айдия пурсидан иҷозат нест, намепурсанд. яъне айди гуфта шиносномаро дар назар доранд барои баъзе шунавандагоне ки шояд моро нафаҳмида бошанд. барои онҳое ки нав ба амрико меоянд ва забони англисиро камтар медонанд, кадом касбҳоро тавсия медиҳед? аз аввал гӯям 90% тоҷиконе ки ба амрико мебиёянд аз аввал аз хӯроккашонӣ сар мекунанд дар Нью-Йорк. дар дигар штатҳо бошад, дар дигар иёлотҳо гӯям, иёлот мешавад, дар дигар иёлотҳо бошад, таксия метавонанд баромада кор кунанд.
афсӯс дар Нью-Йорк намешавад такси кор кардан аз сабабе ки 1 сол бояд шумо стажи корӣ дошта бошед. Дар дигар штатҳо шумо метавонед ба ҳазур мошин гирифта ҳамон удостоверение водительские права ташкил карда биромада ба ҳазур кор кунед, ҳам кас ба шумо монеа намешавад. Нью-Йорк камтар қонунаш дигар. фаҳм. Солҳои аввал вақте ки кор кардед, тақрибан 1 сол паси сар шуд, ватанро ёд мекардед ва умуман ҳангоми ватанро ёд кардан чӣ ҳиссиёт доштед? Табассум мекардед ё шояд ашк мерехтед, гирья мекардед ба қавле? Агар росташ гум не, Тамоман. ёд намекардам. Танҳо модар, падар ва фарзандамро ёд мекардам, духтарчамам. Тамом. Аз ҳисобе ки интернет буд, видеозвонок буд, тариқи видео мо гап мезадем, бисёр ёд накардам. Лекин охирон 4-5 соле ки уже падар модар ки сину солашон калон шуд, занг мезадан, мепурсидан ва бисёри муҳоҷирое ки меомадан назди мо барои ёрдам ягон чиз, аз ҳамун ҳисоб камтар ҳиссиёт баланд шуд ба ватан. Ҳамин рӯз ба рӯз ҳисоб мекардам ки кай ман ба ватан бармегардам, мебинам. омадем 8 сол пас. беҳтарин. Акнун дар ватан хуш омадед мекунем бори дигар. саломат бошед. Ҳангоми бори аввал ба Амрико сафар кардан забони англисиро медонистед? Албатта медонистам. То чӣ андоза? Чӣ гум шумо ба амрикоӣ англисие ки мо медонистем дар ҳамон вақт, акун мо лицеи туркӣ хатм кардагем, боз ман Туркия университети Улуда хатм кардагем, унҷа дарсҳомон англисӣ буд. Аз ҳамон ҳисоб ман бисёр азоб накашидам. Танҳо англисие ки дар Амрико ёд метиҳанд ва китобӣ аст. Вақте ки Амрико меравед, унҷа сленг мегӯн. Ҳар як кӯча, ҳар як гузар тарзи гуфтори худаша дорад. Якум рӯзҳо вақте ки мо омадем дар кӯча мева мефурӯхтам, меомад американӣ мегуфт ман ба 1-2 кило инте 1 кило инте 300 чон хел гап мезад, ман ҳайрон мешудам да, беғайр аз инҷа килограмм нест, унҷа либраю паунду бо тангоша масалан сарфам намерафтем. Азоб кашидам ва англисие ки пеш ман медонистам, аз ҳамона камакак гуфти американцо апгрейд кардему, ҳамон соҳаба туғри шуд. ҳозир худо ба шукр англисиямон хеле дар сатҳи олист. беҳтарин, яъне хубтар мефаҳмед албатта. Бале. саломат бошед. Умуман кӯмак карданро ба тоҷикони Амрико, ба кормандон ва донишҷӯён кай оғоз кардед? Кадом сол? Ки ба ин фикр шуморо овард? Шахсан ман якум сол вақти Амрико омадам, чӣ мегӯям, водительские права надоштам. Аз Тоҷикистон буду, аз Амрико набуд. Ман хеле бисёр тоҷикон напурсидам, гуфтанд не намешавад, барое ки ту турист ба туристон дар ин ҷо ягон чӣ намедиҳанд. Ба тариқи интернет хонда формуя хонда русҳо, туркҳо вайҳо пеш аз мо омаданд. Ҳамто самарқандиёро мепурсидам ки дар Амрико шояд пеш аз тоҷикон 10 сол пеш буданд, пеш аз тоҷикистониён. ҳамона пурсидам намедонанд. Баъд ҳамина дида ёд гирифтам ҳуҷҷати ронандагӣ бо тариқи туристӣ 10 солашро гирифтам ва касе нишон намедодам, ҳайрон мешуданд. Баъд аз ҳамин ҳисоб аз ҳамон рӯзҳо сар шуд, ман ба мардум ёрдам медодам, мегуфтам ки метавонӣ гирифтан, рафта гир, барое ки вай хеле як ҳуҷҷате аст ки хеле лозим аст дар Амрико. Аз баъди ҳамун сар шуд. Ман шахсан пеш вақти блогерия сар кардем, дар фейсбук мебурдам, танҳо барои рафиқонам, танҳо ба круги худам. баъд аз ки моҳи ба фикрам иди қурбон буд, мо аз хона як рафиқамон биромадем, рафтем, бачаҳо гуфтанд акай Парвиз шумо метавонед кардан, аз ҳамин рӯз эътиборан сар кунед блогериро. Баъд ман видео гирифта ҳамаям табрик кардам бо иди қурбон, ба фикрам иди Рамазон буд, табрик карда аз ҳамон вақт сар кардам, гуфтам агар ки ба мардум ёрдами ман ягон қатра расад, ман розиам ба онҳо ёрдам диҳам. ва аз ҳамон сар аз соли 2018 буд ба фикрам, ё 2017 ҳамон соло буд, ёдам ба нест ростига. Аз ҳамон вақт сар шуд, ёрдам додам. Баъд як ҳавасманд шудам. дуюм ҳолате ки ман бисёр аламовару гирья кардам ҳатто дар ҳамон ҳолат, вақте ки ман ба чанд волидайну ёрдам додам, писарчаҳошон ҳуҷҷат кардан, яке онҳо гул гирифта ба модарам бурда ҳадия кардан дар мактаб. Модари ман маълимам. Модарам гирифта ва ёам гуфтанд ки раҳмат ба фарзанди тарбия кардагиатон. амуна фаҳмидам, модарам занг задан, ростига гирья кардам, писарча раҳмати калон, фақат пеш гуфтанд бачам ёрдам кунӣ, аз таҳти дил ёрдам кун, гуфтанд. Аз ҳамон сар шуд. ҳатто вақти нақд мекунам ашки чашмонам меояд. беҳтарин. На ҳамаи модарҳо блогер будани фарзанди худро дастгирӣ мекунанд, инро мо бояд эътироф кунем. ва дар маҷмӯъ ҳоло шуморо ҳамчун блогери муваффақ гуфтан мумкин аст. Блогерӣ ба шумо даромади хуб меорад, яъне дар масъалаи таргет, монетизация, дигар шумо ҳам дар YouTube, дар Facebook ва дар Instagram қарор доред? Рости гап то ҳол
аз Facebook, YouTube, Instagram агар ман кор карда бошам шояд 2000 ё $2500 кор кардам. ба ман фикро медоданд ки бо забони русӣ бояд парвиз, барои ки ҳатто бародароем буданд ки дар як ширкати русҳо кор мекарданд, ҳамно навораи мана тарҷума карда медоданд ба русҳо ки мана гӯш кунед, мана очин делни совети даёд гуфта тарҷума мекарданд. Ҳатто ҳамноям гуфтанд ки имкон бошад якта тоҷикӣ якта русӣ кун, лекин тоҷикия сахт қабилем. Ягон дили нияти пул кор кардан аз ютубу инстаграмам ба нест, ошкорона мегӯям, барои ки даромадамон хеле нағз аст дар амрико. беҳтарин сипос мегӯем. Воқеан ҳам ватандӯст Парвиз Ниёзов меҳмони барномаи Роҳатбар аст ва мо дар мавриди бисёр як масъалаи ҷолиб суҳбат кардем дар мавриди блогинги шумо. Ҳамон вақте ки блоги худро омода кардед ба ҳамон тарзе ки ҳоло мо мешиносем, чунин як ба истоилоҳи англисӣ референс ё монандӣ аз дигар блогерони хориҷӣ шумо ҷустуҷӯ кардед ё не? аз аввал хостам ҳамчун вдуд агар донед, гуфтам ҳамин тарз мебарем, камин интервю мегирем аз тоҷикони пешқадами амрико, лекин афсӯс нашуд. баъд аз вай мо баромада ҳамчун арёли решкаам карданӣ будем ки партнёр наёфтем. бо кӣ меравӣ? мо аз анумон метарсем, занкалонам гем мешавад. аз ҳамин ҳисоб гуфтам мерем акун аз ҳар як иёлати амрико ягон тоҷикоя гирифта ресторанҳо ё масҷиду дигар ҷоҳои тоҷикон ки мераванд ҳамҷо рафта навор мекунем. аз Небраска сар кардем, баъд рафтем ба Чикаго, аз Чикаго ба хотирам баям нест бисёри иёлатҳо рафтем. тамоми тоҷикони муваффақ карда интервю гирифтем, ба ҳамин рафт. баъд як маврид мо як пауза кардем, аз қафои як-ду ширкатҳое ки фиреб карданд халқи тоҷик, аз пушти ҳамон шудем ки худо ба шукр ёфтем ва ҳозир дастгир шудан маҳкаман, худо ба шукр. аз ҳамон ҳисоб камтар пауза шуд. баъд муҳоҷиро ки бисёр омадан муроҷиат кардан, як маврид мо аз интернет гум шудем, як 2 моҳ 3 моҳ ман набудам, то ҷобаҷо шудани кор, то ҷобаҷо шудани Чикаго кучокати ки овора будам гум будам, лекин ҳозир боз сар кардем, боз ҳамон наворо худо хоҳад аз ин ҷо агар соғ саломат баргардем ба амрико, сар мекунем наворои дигар, аз дигар штатҳо сар мекунем, акун штатҳои дуртар. дар план рафта дар Антарктида як бародари тоҷик дукон дорад. дар Антарктида тоҷик дукон дорад. ин аллакай як сарлавҳаи хуб аст. ҳамҷа акун ният дорем, гап задем, гуфт ки ҳозир сезонаш сар шудагӣ нест, вақти сезон сар шуд мо шумо даъват мекунем, мо мерем ҳамҷа як навор мекунем. дар онҷо тилло магазинҳои калон дар ҳамҷо аст. беҳтарин сардиро чӣ тавр онҳо истодагарӣ мекунанд дар Антарктида дукон? одат мекунанд. одамизод ба тамоми чиз одат мекунанд. бисёр аҷоиб. як маълумот аллакай ман аз Парвиз Америка гирифтам. барои ман ин аллакай хурсандист. як масъалаи дигар он қадар ҳам хурсандиовар нест мутаассифона. барои чи вақтҳои охир ба истилоҳ чунин як тенденсия пайдо шудааст ки барои онҳое ки ба амрико мераванд, яъне на ҳоло мераванд, дигарон онҳое ки чандин сол дар он ҷо зиндагӣ мекарданд чунин мепурсанд: барои чӣ омадӣ ин ҷо? ҳолат он қадар ҳам хуб нест, вазъият он қадар ҳам хуб нест. яъне рӯбаланд накарда баръакс онҳоро рӯҳафтода мекунанд. чунин хабарҳоро шунидаед шояд? ин хато аст. аз чӣ ҳисоб мегӯям? аз афсӯс ҳамин вақти раҳа ки кушодан беҳад хулиганои дилпурое ки дигар дар Россия буданд, бисёраш унҷо рафтан камакак обрӯи моро рости гап гум паст кардан. ин баҷо нест. мо ҳам ҳаракат мекунем ки ҳамин тоҷик буданамона ҳамчун намуна буданамонро нишон диҳем дар тамоми дунё, ҳамчун тоҷики содадили зудбовари меҳнатдӯст. лекин афсӯс ҳамин чизо мешавад, нороҳатиҳо мешавад ки мо акун сари вақт наметавонем сари вақт ҳар як тева тарбия кардан. ҳамин чиз камтарак негатив байни пеш аз мо омадагӣ дар амрикоро ҳис кардан. кун албатта тоҷиконам ки зиёд ки шуд ин чизо пеш буд, кам буд, ба гӯши одамон намерасид. ҳоло ки мо бисёр шудем, ҳамин чизҳо часта гӯш ба мерасад. ҳамин ҳисоб амрикои кӯҳна дар амрико зиндагӣ мекунанд зиёда аз 10 сол омада ҳатто ба манам мегӯянд ки Парвиз ин чӣ коре буд ки ту даъват кардӣ тоҷиконро. зиқ мекунад ин хабарҳо албатта. баъд вақте ки мо мешинем камтар модарон мебиёнд, падарон аз Тоҷикистон занг мезананд: раҳмати калон писарчаам кор ёфт, зиндагиамон хуб шуд мегӯянд. баъд боз мо рӯҳамон баланд мешавад ки мо ҳамин корро ман намекунему, то охир давом метиҳем то ин ки тоҷикон ҷои худашонро ёбанду дар Россия азоб накашанд.
воқеан дар мавриди суханҳои хуб шунидан, тақдим кардани гул ба модари шумо мо фаҳмидем. Буданд ҳолатҳое ки шумо ба шахсе кӯмак кардед, маслиҳати хуб шояд пешниҳод кардед, аммо дар ҷавоб сухани нохуб шунидед, ғамгин шудед ҳамон вақт шояд? аз ҳамин ҳисоб ман блогамро бо забони русӣ намебарам, барое ки ҳар як комментарие ки нисбати ман ноодилона менависанд, ман хеле зиқ мекунам. чӣ ҳолатҳо буданд? ман кейс ба истилоҳ ҳамон ҳолатро фаҳмидам. масад касе дар амрико ҳаст медонад характери мана. бисёр ҳолатҳое мешуд ки дар тоҷикистон мегуфтанд ки вай Парвиз писарчатона грин карта самолёт гирифту якум дуюм ойликаша кисааш ба мезанад. ҳамин чизо мана хеле зиқ мекард. баъзе вақт мешуд ки омада буданд бародарон ки акай Парвиз ба муроҷиат кунед, агар якум ҳафтаи ойликатонро мегирад, ҳам хеле зиқ мешудам, абид намешуд. рости гап мегуфтам мо ин аз барои худо мекунем, ёрдам метиҳем ки то ин ки ҳамин бародаро азоб накашанд, азобое ки мо мекашидем ҳамино накашанд. албатта мешад ин чизо, дар умма ҳаст ин чизо агар аҳамият диҳем шояд зиндагӣ пеш намерад. чашм пӯшидан дар кор ба пеш рафтан дар кор, хубиё фақат мемонад, гандагиё аз ёд буроред. воқеан ҳам дар мавриди тӯҳмат пурсидан мехостам, аммо шумо аллакай нақл кардед. бисёр мекунам. буданд боз ягон ҳолати дигар, шояд ягон қиссаи дигар нақл мекунед ба мо? як қисса буд вақте дар як давра бисёр рафиқи наздики худ, номашро намегӯям, дар як давра мешинанд зиёда аз 10 тоҷик. онҷо мегӯд ки ҳамин Парвиз худаш ҳуҷҷат надорад, лекин ҳуҷҷат мекунад, бачаҳо ёрдам метиҳад. гуфт баъде ки аз ҳамон давра як бародар занг зад, гуфт акай Парвиз дидӣ чӣ мегӯяд рафиқи наздики ту? хеле зиқ шудам. вақте ки номашро фаҳмидам бо дубора зиқ шудам. вай бародаре буд ки ман якум рӯзҳои омадагиаш ман вайро ба кор мондам, ман ба он кӯмак кардам, дастгирӣ кардам. ҳамон бародар гап зад, ҳатто рӯпаро шудем, ман барояшам гуфтам, хеле бахшиш пурсиду, лекин ҳаст даврае ки ин гапа гуфтан лозим, ҳаст даврае ки ин гапа гуфтан лозим нест. вай рафиқи наздики мо, вай набояд, агар гапаш бошад биёяд мо ба гап занад. дар охир ӯро бахшидед? ман худованд бахшандааст, ман ҳамаи мебахшам ягон хел. муомилаи шумо ба монанди пештара чунин ҳаст, яъне суҳбату ҷамъомадҳо, ё ин ки на аллакай? не, ҳама вақт ҳам хел ман бисёр вақт ёшо мебиён, ман ҷанг мекунам. хеле баъзе вақт саволои бемаънӣ бисёр метиҳанд, баъд файрод мекунам, мебиёд ёш, бачаи ёш, аз ҳисоби сину сол бошад, ҷанг мекунам. ҳамчун як фарзанди худ қабул мекунам, ҷанг мекунам. баъд меистам, зиқ мешавам, занг мезанам, мегӯм додар боз хафа нашавам, ман ҳамчун амаки ту, ҳамчун падар модари ту, ман тия насиҳат мекунам ки ҳамин корро накунед ту. ҳамин чиз зиқ мекунад. мо агар ягон дурӯғӣ мешудем, ягон тӯҳматгар мешудем, то ҳол ҷои кори мо аниқ, то ҳол ягон навори ман комментариёш куштагӣ нест. агар мо бад мешудем, шояд дар як навори мо так зери навор хеле баднома бисёр менавистам, лекин худо ба шукр нағз. воқеан ҳам беҳтарин. як чизи дигар, вақте ки дар аввал марде ё як оилае ба амрико сафар мекунад, бо чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад? яъне чунин як чеклист гуфта метавонад ки бо чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад? мушкили асосӣ ино габрал. масалан пеши мо мебиён, мо мегӯем ки манамин чизое кунед, аз пеши мо мебурад, рафта дигар касаро мепурсанд, умуман гапои мо гуфтагӣ бовар намекунанд. ҳамин хислати тоҷикои мо дар бисёри ҳолатҳо давай мекунад, бисёр габрал. дар як хона мешинанд се кас, якташ автоматик прокурор мешавад, якташ автоматик милиса мешаваду, ҳар хел советҳое ки ноҷо метиҳад. дар амрико аввал асоси асос, дар бисёри вақт ман гап мезанам, бояд мардина аввал биёяд, ё акун дар оила ки гапзан гӯям, ё ин ки оилаашон аввал биёянд, ҷояшро бинад. барое ки мактаб ҳар як территория гӯям, ҳар як зонае ки дар амрико ҳаст, вай рейтинги мактабашро дорад. бисёри оилаҳо ба амрико аз барои ояндаи фарзандонашон меранд. рафта аввал ҷои хобашонро аниқ кунанд, баъд аз он фарзандонашонро бо оилаашон биёранд. аз ҳама совети нағзи мо ҳамин, барое ки барои як мардинаро ҷо кардан мо ба мушкилӣ нест, ҷо дорем, бурда ҷо мекунем. ҳамин ҳар як қадами мондагашон то 2 моҳ мо дастгирӣ мекунем, чӣ хел куҷо, чӣ хел ҳатто корам ёфта метиҳем. вақте ки оилавӣ мебиёнд, камтар азоб ман дар чиз ки хона меёбед, бовай хона дар амрико хонаи шумо ба либосу ба чорааш наметиҳад, бояд хона ба диван харед, курсӣ харед, таваққут лошка гиред, ин чизо расходи калон дорад. аз ҳамин ҳисоб аввал мардина биё, кораша кунад, баъд аз қафо оилаашонро биёранд, ҳам ба мактаби наздик, дар наздикии мактаб хона меёбанд,
то ин ки фарзандонашон ягон хел вай азоб накашида раванд, ё ин ки метавонад ки Нью-Йорк ба онҳо маъқул нашавад, ба дигар штат сафар кунанд. Нью-Йорк боз ҳаст ки ба баъзе оилаҳо писанд намеояд? ҳаст баъзе оилаҳо писанд намебиёд. ҳаст. Барои ман маълумоти нав аст. мо як чанд оиларо қабул кардем, писанд наомад, мо онҳоро ба Денвер, ба Техас, ба дигар штатҳо, Небраска масалан як оиларо роӣ кардем. Аз ҳисобе ки бо оила мебиён, дар Амрико ёфтан хона барои оила хеле мушкил аст. Қинд. Баъд агар ду фарзанд дошта бошед, ба шумо як хонага наметиҳанд. Бояд ду хонага гиред, ки ду хонага худаш қариб $2,500-3,000 агар ёбед ба ин нарх. аз ҳамин ҳисоб мо ба дигар штатҳо муроҷиат мекунем. Худо ба шукр бачаҳо ҳастанд дар Небраска муқимҷон ҳастанд. Муроҷиат мекунем, мегӯяд экипаж мушкиле нест, равон кунед. Баъд ҳамун оила гирифта мо ба дигар штат роӣ мекунем. Унҷа ба ҷойгир шудан хона ёфтан осонтар. Фаҳмо. Ва акнун як чизи дигар пурсидан мехостам. Одамон бе грин карта ба Амрико рафтан метавонанд? Рости акун ман юрист не, совет доданам ҳаққи мо нест, лекин аз опити кори худам мегӯям ки бе грин карт омадан, грин карт ин фақат бурида омадан маъное он надорад. Статусҳо бисёр аст, масалан статуси EB1 ҳаст, EB2, шахсан ман гирифтаги EB2, EB3, ин статусҳо бисёр. Ин статусҳое ки ба шумо имконияти грин карт буридан метиҳад, солҳои пеш буд, 10 сол, 20 сол пешам буд ин чизҳо, лекин адвокатҳо гап намезаданд. ҳоло бошад ин чизҳо аён шудааст ва ба тоҷикон ман бисёр муроҷиат мегӯям EB3 ҳаст, марҳамат муроҷиат кунанд. Корхона ёфта, рафта тариқи грин карт бурида, рафта дар он корхона тариқи контракт 1 сол кор карда грин карташонро гиранд. Дигар роҳҳо ҳаст, через Мексика меранд бародаро, тариқи Мексика ки ман умуман тавсия наметиҳам. Барое ки чизҳое ки мо фаҳмидем, чизҳое ки мо дидем, умуман намехоҳам ки ягон ҳатто душманам намехоҳад ба он роҳҳо биёд. Беҳад бисёр нозикиҳои роҳ дорад. Хабарое буд ки баъзе вақт фарзандонашонро медузанд аз роҳ, аз автобус. Яъне ҳангоми бо сарҳади Мексика рафтан фарзандонро мезад. Бо чӣ мушкилиҳо ҳастанд? Масалан аз киштӣ як вақт як хабар буд ки аз киштии оилаи як бародари ӯзбекистони мегӯям, оилааш аз об парида рафт ва ҳеҷ вақт барои шумо оилаи шумо шуда дар шабона рӯз ва киштие ки бо сурати калон рафта қафо гашта намегирад. Акун кадом тоҷике омада аз мо маслиҳатро мепурсад, ман ҳамин история мегум вай оилаи ту вай фарзанд як одами дигар, як бор худата ҷои падару модари оилаат бамон, баъд фикрата шурӯъ кун. Умуман тавсия намедиҳам. Роҳҳо бисёр аст. Ман якчанд наворам дорам, пули калон расход карда мераванд, вай пула гирифта ба ягон ҷои дигар сафар кунанд, ба Лондон сафар кунанд, ба Хитой, ба Турция, ба ягон ҷои таърихӣ, ягон ҷои туристӣ сафар кунанд, ҳам хотира мемонад, пулатон намесӯзад, хотира, расму сурату, ҳам кӯдакон як ҷои навро мебинанд. Баъд аз вай даромада ҳамчун турист виза гирифта Амрико омада, агар маъқул ки шуд баъд дар Амрико истодан. ҳозир $20,000 гирифта қарз карда мераванд унҷа, азоб мекашанд. воқеан ҳам ташаккур мегӯям. ин анҷоми суҳбати мо нест. меҳмони барномаи мо Парвиз Ниёзов, маъмул бо номи Парвиз Америка аст ва дар мавриди фаъолияти блогерии шумо каме суҳбатро идома медем. Аниқтараш фаъолияти блогерӣ не, балки соҳибкорӣ. шумо қаблан гуфта будед ки бо фаъолияти соҳибкорӣ яъне машғул ҳастед, хусусан сартарошхона доред ки дар он ҷо 2 корманд аст. ва як чизи дигар дар мавриди блоги худ ҳамасола яъне ҳар сол мегӯед ки мисол якчанд ширкатҳое ҳастанд ки мо пешниҳод мекунем, яъне тавсия медиҳем ки дар он ҷо барои грин карт метавонед дархостҳои худро супоред. ва як соли дигар мебинем ки дар феҳристи ширкатҳое ки тавсия медиҳед, ширкати Парвиз Америка ҳам дар он ҷо ҷой дорад. яъне сабаби таъсиси ширкати грин карт пуркунии худ ин даромад буд ё ин ки чӣ тавр он ман сурат гирифт? Ширкати рости гапам ва ширкати ман нест. Бан ба ширкатро барои бародароне ки дар Амрико ҳастанд, барои ҳамонҳо кушодем. ном ба фикрам монанд буд. Не, номи мо гуфтан истифода мебарем, ман гуфтам не, лекин ёрдам кардам. Дар кабинети мо сохта будем. аз аввал ман намехостам ширкат рӯ кардам. Ҳатто Тоҷикистон омадам, ҳозир якчанд ширкатҳо ба мо баромаданд ки ҳамчун чӣ мегӯянд амбассадори ширкати ва ёшав, лекин то ҳол ба ягон каси онҳо бовариам нест. Ман барои чӣ ҳамун ширкате ки ҳозир мегӯяд ки бо ном Парвиз Америка кушодем, мо вай барои чӣ кушодем? Барои дидани камбудии ҳамин кор.
бо чӣ корҳо масалан бо саволҳои мардуми тоҷик як бор аз наздик ман шинос шавам, ки ҳатто дар ҳамон ширкате ки муқ шудем беҳад бисёр дусе хатогиҳои буд, мо навқ шудаги аз сабаби акнун опити кории ман ки калон аст, медонам тарзи пур кардани грин карта бисёр нозукиҳоша медонем. Непосредственно аз ҳамон дидагии мо хатогӣ кардем, аз ҳамон ҳисоб мо бастем. Ҳамин сол ширкати Парвиз Америка дигар грин карта пур намекунад, лекин мо инҷо омадем оз бо худохоҳад намедонам реклама ҳисоб мешавад, бо виза сар мекунем кор кардана. Аз чӣ сабаб мегӯям, акай Фирдавс буд номатон бад метавонед акай нагӯед. Аз чӣ сабаб Фирдавс ҷон, ки мо агар воҳимаи бадам нашавад 60 ё 70% тоҷиконе ки аз Амрико меран через парикмахерскии мо мегузаранд, барое ки мо беҳад совет, беҳад информатсияи дақиқ метиҳем, информатсияи хуб метиҳем ба бародарон, ҷои кор таъмин мекунем. Аз ҳамин ҳисоб кадом тоҷике ки омад мо ҳатман мепурсем кадом ширкат пур кард ва бовар кунед ширкатҳои бисёр беҳад ноодилона истифода бурдан, барои боварнокии тоҷикҳо истифода бурдан, беҳад хатогиҳо ҷиддӣ, хатогиҳо сахт кардан ва худо ба шукр то бо из виза ягон бо ин мушкилиҳо мо дучор нашудем. Сари вақт мушкилӣ бошад, сари вақт иҷро мекунанд, ислоҳ мекунанд. Аз ҳамон ҳисоб ҳамин якта ширкат қабидем, бо ҳамин давом медиҳем ҳамин сол. Барои ҳамин худамам омадам ки як камтар дастгирӣ кунам ва дар назди ҳам бародарон бестем. Мо дига Парвиз Америка ширкати грин карт надорад. Вай набуд пеш ман ҳам вақтам гуфта будам бачаҳо ки номи манро истифода набаред, шояд хато фаҳмидам. нофаҳмӣ зиёд мешавад. Бале. Вай ба ман гуфта будам ки як ду компютер монед дар ҳамин ҷо худатон кор кунедтон, ман танҳо хатогиҳотонро мебинам, ёрдам метиҳам. Тамом. як бор дар яке аз суҳбатҳо бо ҳамон ширкате ки номбар кардед, Олим ном дорад ин соҳибкор, ва дар он ҷо гуфта будед ки як буҷаи муайян ҷудо мекунед барои як оилаҳое ки шояд пур карда наметавонанд ҳаст ва ҳамин лоиҳаро дар яъне билохира онро амалӣ кардед ки албатта онҳое Олим худаш шахсан $500 ба гуфт ки Парвиз ҷон ҳамин реклама мекунем, бо мо агар ҳамкорӣ кунед мо $500 масалан бепул мекунем метиҳам. Якчанд оилае ки ба мо муроҷиат карданд камризоат, оилае ки ҳақиқатан ҳам иқтисодиёташон паст аст, мо ба Олим худам шахсан менавистам, бепул пур мекунам. То ҳол ҳаст, ҳамин сол ҳам мекунем ин чиза. бисёри ширкатҳое ҳаст ки мо реклама мекунем, ҳатто маблағи рекламашонро ман худам мегӯям бародарон ба ман масалан надиедам $100 $200, ҳамон пула хайр кунед ба ягон мардуме ки мебиёд дар ҳақиқат пул надорад, дар ҳамоно тиед, ё ин ки аз номи ман ки гап задам 50% тахфиф тиеду кораш нобуд кунед. ҳамқа кор. беҳтарин. ташаккури зиёд барои чунин як суҳбати самимӣ. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки меҳмони имрӯзаи барномаи роҳатбар Парвиз Ниёзов, блогери тоҷик, соҳибкор дар Америка, ки албатта дар Instagram, Facebook ва YouTube худ бозам фаъолтар аст. сипос мекунем барои қабул кардани даъвати мо. Дарҳои Радио Азия Плюс ҳамеша барои шумо боз аст. бозам дар меҳмонӣ интизор мешавем. кай нақша дорад ки ба Амрико баргардӣ, ё ин ки то моҳи декабр дар то интихобот, шояд ноябр интихобот мешавад дар Амрико, мо бояд амҷа бошем, барое ки аз ҳозир бародарони тоҷик менависанд ки бешумо Амрико нест, зиқ шуданд, лекин боз нагирифтам чиптаи боз обратно ба Амрика рафтан нагирифтам. Шояд як моҳ 2 моҳи дигар меистем, дар охири октябр сафар мекунем боз бар Амрико. саломат бошед. сипос мегӯем. умедворем ки боз ҳам мебинем қабл аз сафар. саломат, сарбаланд, муваффақ бошед. ба шунавандагон низ хайр мегӯем. барномаи роҳатбар инҷо ба анҷом мерасад. то пагоҳ, солим, сарбаланд, муваффақ бошед. хайр.